салому алейкум бародаро, ба канали мо Таҷик Про марҳамат, хуш омадед бародаро. Мошини фурӯшии Мерседес. Мошини давлати хубе қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. Ситаш мега мумкин бо арзон шавад бародаро. Марҳамат, ба канали мо подписатсия кунед, лайка бизанед бародаро. Марҳамат, дарунша мебинем инаҳа. Мошин ба қарори хуб ина пробегша мебинем бародаро. кадоме ки дар кор мешавад бародаро, занг мезанед ба ҳамин номро. ай канали мо мегӯем ки Таҷик Про мисол деюм мошине бародаро. Марҳамат, хуш омадем бародаро. Подписатсия мекунем, лайка мезанем. Агар ки хоҳем бо мошин бонем, комментария бинависем бародаро. Марҳамат.